салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Аъзам влог ва ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тавоев. Видеоро ки музара дӯстон намегем дар бораи кадом темай хитон тамошо кунем ва угадат кунем. Тайёрем? Хебуша мо видеоро сар мекунем. Рафтем. шахсе ҳайкали Дева Марияро ба навор мегирифт ки ин ҳайкал дар ҳоли тоату ибодат кардан буд. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин ҳайкал метавонад чӣ коре ки хоҳад бикунад. чизе ки дар давоми ин кор рух дод, яке аз одамон мегӯянд ки ин фалшивка аст ва як хелашон мегӯяд ки ин доказат мекунад ки худованд дар ҳақиқат вуҷуд дорад. ва ин видео бародаро дар Англия дар Манчестерский музей рух дода буд. ин кадро ай камераи гирифтагӣ буданд ки ин камера дар рости ҳайкали египтиёно буд. ва бародаро ба ин ҳайкал аҳамият диҳед ки ин ҳайкал худаш ба худаш ҷунбида истодааст. ягон тамошобино хид намекунанд ки ин ҷунбида истодааст ё ин ки на, барои он ки ин ҳайкал оҳиста оҳиста меҷунбад. ва ҳам ин ҳайкал дар пишти шиша аст ва ягон одам наметавонад онро бо дасти худ қапад. Отец, ну ты видел? ва бо ҳамин видеоролики ки имрӯза ба анҷом расид бародаро, боварӣ дорам ки ҳамон шахсе ки ин видеоро аз мо хоҳиш карда буд, дар ҳоли ҳозир ин видеоро тамошо карда истодааст. фикру ақидаҳои худро дӯстон дар комментария нависед. дастгирии шумо пешравии мо аст. пешравии мо ин хушҳолии шумо аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.